11 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакен муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 115-ро ифтитоҳ намуданд. Иншооти соҳаи маориф бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири ташаккули зеҳну тафаккури хонандагон ва рушди соҳаи маориф бунёд шудааст. зимни шиносоӣ бо шароити муассиса ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншоот барои ба таҳсил фаро гирифтани 800 хонанда дар ду баст пешбинӣ шуда, дар он 36 омӯзгори соҳибтахассус бо кор таъмин шуданд. Бинои таълимӣ дорои 21 синфхонаи муҷаҳҳаз, ҳуҷраҳои корӣ, толори фарҳанг бо 63 ҷойи нишаст, китобхона, ошхона, толору майдончаи варзишӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон буда ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ сохта шудааст. Кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла физика, химия, биология, технологияи информатсионӣ ва дигар шароити мусоиди таълиму тадрис ба ташаккули дониши муҳассилин мусоидат менамояд. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо чунин мактаби замонавиро ҳадя намуданд. раванди таълим дар асоси барномаҳои давлатии таълимии соҳавӣ бо забонҳои хориҷӣ аз ҷумла русиву англисӣ ба роҳ монда шудааст. қабули хонандагон ба муассиса бо роҳи санҷиш ва баҳогузории донишу маҳорат сурат мегирад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулонро вазифадор намуданд ки сатҳу сифати таълиму тарбияро мунтазам назорат ва таҳлил намоянд. омӯзгоронро пайваста ба курсҳои такмили ихтисос ҷалб намуда, барои таълифи дастурҳои дастрасии мутобиқ ба воқеияти миллию ҷаҳонӣ иқдом намоянд. من اشتراکچی چندون آزمون المپیادها از جمله اشتراکچی دور شهری آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است. از روی نمینتی خواندن و از یاد کردن آثار ادیبان کلاسیک اشتراک نموده در دور شهری آزمون سزاوار جای افتخاری گردیدم. من منتداری خود را از نام خود و از نام تمام خوانندگان این مؤسسه به اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم که برای ما چنین مکتب نو و زمانوی را تحفه نموده. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ба фаъолияти як қатор иншоот аз ҷумла муассисаи таълимӣ то мактабӣ дар деҳаи Суҷина барои 120 кӯдак, бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар деҳаи Косатарош барои 520 хонанда дар ду баст, синфхонаҳои иловагӣ дар деҳоти Сор барои 120 хонанда, бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар маркази шаҳр бо 63 ҷойи корӣ, бинои раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар деҳоти Саразм, бинои ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ва меҳмонхонаи Фариз дорои 60 ҳуҷра дар маркази шаҳри Панҷакентро ифтитоҳ намуданд.
افشان سوی دنیا میرویم با مقدس دور استقلال خش پرچم افشان سوی دنیا میرویم از سلام از مکتبی ملکی کهن از گل افشان برزن و باغ و چمن مکتبی ما هدیه شد از پیشوا عرض منت داریم و بر وطن مکتبی ما هدیه شد از پیشوا عرض منت داریم و بر وطن عرض منت داریم و بر وطن عرض منت داریم و بر бо ҳадафи таъмини шароити мусоиди таълимӣ барои насли наврас ва фароҳам овардани имкониятҳои баробар ба сокинони деҳоти дурдаст дар деҳаи косатароши шаҳри панҷакент бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 123 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. муассисаи мазкур барои 520 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардида ҷавобгӯи талаботи замони муосири таълиму тарбия бунёд шудааст. маҳз бо сиёсати созанда ободкорона ва маорифпараронаи президенти кишвармон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон буд ки имрӯз ба бинои нави муассисаи таълимӣ дар деҳаи косатароши шаҳри панҷакент ҳусни ифтитоҳ бахшида шуд. ногуфта намонад ки худомӯз санъати тасвириро бениҳоят дӯст медорам ва дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ва дар дигар маҳфилҳои шаҳриву муассисавӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардидам. мо ҷавонон ба пешвои муаззам ва маҳбуба мо миннатдорӣ баён намуда ҷавобан ба он кас ваъда медиҳем ки муассисаи таълимиро бо бои хубу аъло хатм карда бо сайқал додани донишмалакаи худ дар донишгоҳҳои олии кишвар мутахассиси хуб шуда ба халқи ватан ва миллати худ содиқона хизмат менамоем. хусусияти муҳим ва ибратбахши ин иншооти таълимӣ дар он зоҳир мегардад ки бунёди он бо иқдоми муштараки аҳолӣ саҳмгузории саховатмандон ва дастгирии мақомоти маҳаллӣ дар доираи ҳашари умумӣ халқӣ анҷом ёфтааст. дар раванди корҳои сохтмонӣ сокинон бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ ва ҳисси масъулият иштирок намуда саҳми хешро дар рушди соҳаи маориф ва таъмини ояндаи дурахшони насли наврас гузоштанд. сокинони ҷамоати деҳоти косатароши шаҳри панҷакенти вилояти суғд сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда имрӯз тариқи ҳашари дастаҷамъона барои 520 нафар хонанда дар ду баст муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 123ро сохта ба истифода дода истоданд. бинои нави таълимӣ аз синфхонаҳои барҳаво, утоқҳои фанӣ, ҳуҷраҳои омӯзгорон ва дигар инфраструктураи зарурӣ иборат буда бо таҷҳизоти хониш, мизу курсӣ ва дигар лавозимоти таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ин иқдоми созанда ба муҳити таълимӣ рӯҳи тоза бахшида имконият медиҳад ки хонандагон дар фазои мусоиди илмомӯзӣ дониши мукаммал андохта дар оянда ҳамчун мутахассисони варзида ба ҷомеа хизмат намоянд. имрӯз барои мо омӯзгорон боиси хурсандӣ ва сарфарозӣ аст ки дар деҳаи мо чунин як мактаби замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. муассисаи мо дуошёна буда бо ҳама гуна кабинетҳои фанӣ барои омӯхтани фанҳои дақиқ химия, биология, физика, технологияи иттилоотӣ ва аз ҷумла барои омӯхтани забонҳои русиву англисӣ шароити хуб фароҳам оварда шудааст. мо омӯзгорон миннатдории худамонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки нисбат ба соҳаи маориф хело ҳам диққати махсус медиҳанд. ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мо омӯзгорон кӯшиш менамоем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия намуда оянда шогирдони худро парчамбардор ва номбардори Тоҷикистони азизамон мегардонем. бунёди муассисаи нави таълимӣ дар деҳаи косатарош намунаи равшани ҳамкории созандаи ҷомеа ва давлат буда бозгӯи он аст ки бо иродаи устувор ва талоши дастаҷамъона метавон мушкилотро паси сар намуда дар самти рушду ободии ватан саҳм гузошт.
дар доираи сиёсати иҷтимоию фарҳангии роҳбарияти олии мамлакат ва бо ҳадафи беҳтарсозии шароити таълиму тарбия дар шаҳру деҳоти кишвар дар деҳаи Сор ва маркази шаҳри Панҷакент ду иншооти муҳими соҳаи маориф, 3 синфхонаи иловагӣ ва 1 кӯдакистони нав ба истифода дода шуданд. Дар деҳаи Сор, ки яке аз гӯшаҳои аҳолинишини шаҳри Панҷакент мебошад, бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва саҳми сокинони маҳаллӣ сохтмони 3 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 бо сифати баланд ба анҷом расида, имрӯз ба фаъолият оғоз намуд. Сараввал ба пешвои муаззаму меҳрубони миллат, ки бо дастуру супоришҳои он кас имрӯзҳо соҳибкорон дастгири мактабу маорифанд, арзи сипос менамоем. Бо дастури ҷаноби олӣ бунёди синфхонаҳои иловагӣ туҳфаи арзанда дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб меёбад. Имрӯз мо хонандагон беҳаду канор хурсандем, зеро бунёди синфхонаҳои иловагӣ имконият дод, ки мо дигар барои таҳсил роҳи дуру дарозро тай нанамоем. Ҷавобан ба ин ғамхориҳои падаронаи шумо, ҷаноби олӣ, қавл медиҳем, ки бо дониши хубу аъло таҳсил намуда обрӯи Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳон баланд бардорем. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин синфхонаҳо имконияти фарогирии бештари хонандагон дар ду баст фароҳам гардид. Бояд ёдовар шавем, ки дар маркази шаҳри Панҷакент 1 кӯдакистони нав ба истифода дода шуд. Ин муассисаи томактабӣ барои 120 нафар кӯдак пешбинӣ шуда, дорои утоқҳои бозӣ, хобгоҳ, ошхона ва ҳуҷраҳои омӯзишӣ барҳаво мебошад. Кӯдакистон бо лавозимоти замонавӣ аз ҷумла бозичаҳо, воситаҳои омӯзишии интерактивӣ ва таҷҳизоти ошхонаю тиббӣ муҷаҳҳаз гардидааст. Ифтитоҳи ин кӯдакистон имконият фароҳам меорад, ки садҳо кӯдаки синни томактабӣ дар муҳити солиму бехатар тарбия гирифта, бо омӯзиши ибтидоӣ омодаи вуруд ба зинаи таҳсилоти миёна шаванд. Аз тарафи дигар, он ба падару модарон шароити беҳтари кору фаъолият фароҳам меорад. дар умум ифтитоҳи синфхонаҳои иловагӣ ва кӯдакистони нав дар шаҳри Панҷакент на танҳо ба беҳтар шудани сатҳи хизматрасонии таълиму тарбия мусоидат мекунад, балки заминаи устувор барои таъмини рушди насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ, донишомӯзӣ ва эҳтироми арзишҳои миллӣ фароҳам меорад.
бо иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар партави сиёсати меҳанпарастонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри бостонии Панҷакент як иншооти муосири хизматрасонӣ меҳмонхонаи 8 ошиёнаи Фариз ба фаъолият оғоз намуд. Иншооти мазкур дар маркази шаҳр бо риояи стандартҳои муосири меъморӣ ва меъёрҳои байналмилалии соҳаи сайёҳӣ сохта шуда, дорои 24 утоқи барҳаво ва шароити мусоиди қабули меҳмонон мебошад. Меҳмонхона ба тамоми шароити зарурӣ барои қабули сайёҳон, мутахассисони соҳа ва меҳмонони расмӣ муҷаҳҳаз буда, ҳар як утоқ бо таҷҳизоти замонавӣ аз ҷумла дастгоҳҳои муосир ва дигар васоили лозима таъмин мебошанд. баробари ба фаъолият оғоз намудани ин меҳмонхона беш аз 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд, ки бештари онҳо ҷавонони маҳаллӣ мебошанд. ин иқдом заминаи мусоид барои рушди бахши хизматрасонӣ ва дастгирии шуғли аҳолӣ маҳсуб меёбад. محض با سیاست خیرمندانه و آینده‌بینانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و با دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان امروز در مرکز شهر پنجکند بینای نوی زمانوی عبارت از 8 آشیانه و 24 حجره خدمترسانی برای سیاحان با نام فریز را به استفاده داده. محض در دوره صاحب استقلالی امکانیت‌های صاحبکارانه وطنی برای سهم گذاشتن در رشد اینفراساختار سیاحی و مهمانخانه سازی فراهم آورده شد. شخصاً منتداری خود را برای پیشوای محبوب ملت محترم امامعلی رحمان میرسانم که نسبت صاحبکاران دید و توجه خاص ظاهر می‌نمایند. طبق معلومات مسئولین در меҳмонхона инчунин ҳуҷраҳои махсус барои баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд, нишастҳои корӣ ва хизматрасониҳои иловагӣ аз ҷумла тарабхона, нуқтаи қабули меҳмонон, майдончаи варзишӣ ва маркази иттилоотӣ фаъолият мекунад. ифтитоҳи чунин иншоот боз як қадами устувор дар татбиқи сиёсати пешвои миллат ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ ва беҳсозии инфрасохтори хизматрасонӣ маҳсуб ёфта, заминаи боэътимод барои ҷалби бештари меҳмонон ва сайёҳони дохиливу хориҷиро фароҳам месозад. бо бунёди чунин меҳмонхонаҳои замонавии шаҳри Панҷакент дар баробари нигоҳ доштани арзишҳои таърихию фарҳангӣ ба як маркази муҳими сайёҳии кишвар табдил ёфта истодааст. дар партави дастуру ҳидоятҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таҳкими фаъолияти сохторҳои ҳизбӣ ва фароҳам сохтани шароити арзанда барои кору ташкили чорабиниҳои сиёсӣ дар маркази шаҳри бостонии Панҷакент бинои наву замонавии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба истифода дода шуд. бинои нав бо тарҳи муосири меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замони истиқлоли давлатӣ бунёд гардида, фаъолияти кормандону фаъолони ҳизбиро дар сатҳи касбӣ ва шоиста таъмин менамояд. дар дохили бино утоқҳои кории муҷаҳҳаз, толори маҷлисӣ барои баргузории ҷаласаву ҳамоишҳо, китобхона ва маркази иттилоотӣ ҷой дода шуда бо лавозимоти техникии муосир таъмин гардиданд. сохтумони чунин марказҳои сиёсӣ дар минтақаҳо, аз ҷумла дар шаҳри Панҷакент, далели равшани ҷонок гардидани ҳаёти сиёсӣ ва ташаккули афкори миллӣ дар заминаи арзишҳои истиқлолу худшиносии миллӣ мебошад. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ҳамчун нерӯи пешбарандаи сиёсати давлатӣ дар таҳкими сулҳусубот, ваҳдати миллӣ ва рушди устувори ҷомеа нақши муассир дорад. воқеан ҳам бунёди чунин бинои наву замонавӣ боиси сарфарозӣ ва рӯҳбаландии мо буда, мо ҳизбиёни шаҳри бостонии Панҷакент ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами маҳбуби миллат, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон минбаъд низ кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки барои боз ҳам боло рафтани обрӯву нуфузи ҳизб дар ҷомеа, тарғибу ташвиқи ҳадафҳои созандаю бунёдкоронаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, амалӣ намудани талаботу барномаҳои оиднома ва барномаи ҳизб, қарору барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузорем, ки боиси шукргузорӣ аст, ки дар ин бинои бо хуштарҳу замонавӣ 65 нафар бо кори доимӣ ҷалб карда мешаванд. ифтитоҳи бинои нави ҳизб дар шаҳри Панҷакент дар шароити рушди босуръати инфрасохтор ва густариши фаъолияти созандагӣ сурат гирифта, заминаи нави мустаҳками ташкилию сиёсӣ барои таҳкими робита бо мардум, хоса ҷавонон ва занони фаъол фароҳам оварда шудааст. ҳизб дар
дар марҳилаи имрӯза ба сифати нерӯи муҳим ва такягоҳи сиёсати давлат дар саросари кишвар ва алалхусус дар минтақаҳои дурдаст ба як нерӯи боэътимоди халқ табдил ёфтааст. Дар тахонаи бино бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи шаҳрии ҳизб ду сехи хурди истеҳсолӣ, сехи дузандагӣ ва сехи қанодӣ таъсис дода шудааст. Дар сехи дузандагӣ ки бо мошиноолоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд, духтарону бонувони маҳаллӣ ба истеҳсоли либосҳои миллӣ ва фармоишии рӯзмарра машғул буда, ин иқдом барои дастгирии занон ва таъмини шуғли доимии онҳо мусоидат менамояд. Сехи қанодӣ бошад бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз шуда, навъҳои гуногуни маҳсулоти ширинию нонӣ истеҳсол мекунанд. Дар ин коргоҳи қанодӣ як гурӯҳи ҷавонони фаъол соҳиби ҷойи корӣ ва бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. Истеҳсоли ватанӣ, сифати хуб ва нархи дастрас аз омилҳои ҷалби харидорон ба маҳсулоти ин коргоҳ мебошад. Ташкили чунин коргоҳҳо дар дохили бинои ҳизб бозгӯи рӯҳияи амалгароӣ ва ташаббусҳои созандаи роҳбарияти Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон аст, ки фаъолияти сиёсиро бо амалҳои назарраси иҷтимоӣ пайванд месозанд. ифтитоҳи чунин биноҳои ҳизбӣ хидматест барои таҳкими минбаъдаи робитаи мақомоти давлатӣ бо ҷомеа. бо ташаббусу дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба рушди зерсохторҳои соҳаҳои муҳими давлатӣ дар ҷамоати деҳоти саразми шаҳри Панҷакент бинои наву замонавии раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти мазкур бо истифода аз усулҳои муосири меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шуда, аз муҳити кории созгор, шароити техникии баланд ва инфрасохтори мутобиқ ба мақсад иборат мебошад. ифтитоҳи чунин бинои махсус ва муҳими давлатӣ дар баробари таҳким бахшидани низоми ҳифзи амнияти миллӣ ҳамзамон ҷиҳати боло бурдани сатҳи касбияти кормандон ва иҷрои босамари вазифаҳои хизматӣ заминаи устувор мегузорад. бо мақсади таъмини кормандон бо шароити муносиби устуворизист дар ошёнаҳои болои бино чандин хонаҳои истиқоматии хизматӣ барои кормандони мақомоти амният сохта ба истифода дода шудааст. ҳуҷраҳо бо тамоми шароити зарурӣ ва таҷҳизоти рӯзгор таъмин гардида, имконият фароҳам меорад, то кормандон дар баробари фаъолияти масъулиятноку пурмашаққат зиндагии шоистаи оилавӣ дошта бошанд. бо амалӣ шудани чунин тадбирҳо сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таҳкими пояҳои амнияти миллӣ ва дастгирии бевоситаи хизматчиёни давлатӣ бештар тақвият меёбад.